салом ба мухлисони дастаи беҳтарини олам, яъне Барселона. Новбаста аз он ки дар баъзе мавридо Барса бозие мекунад ки аз тамошои он чашм ба дар меояд, мо ин дастаро беҳтарин хоҳем шумурд, вале ин маънои онро надорад ки мо проблемои дастаро намегӯем. Имрӯз Барселона аз он тоифаи бозие дошт ки баъд аз он мегӯӣ ҳамин футболбозонро зада аз даста сур кардан лозим аст, вале фаромӯш кардан лозим нест ки Райо Великано бисёр дастаи ногувор барои мост. Пеш аз ин рақобат дар 4 бозӣ Барса ҳатто дар як тояш бар Райо ғолиб нашудааст. Як бозӣ мусовӣ анҷом ёфт ва дар 3 рақобати дигар Барселона мағлуб гардид. Яъне Райо дастае ҳаст ки вақтҳои охир устувон дар гӯлии Барселона шудааст. Ин бозӣ истисно нашуд. Дар бораи ин бозӣ фикру андешаҳои худро баён мекунем. Аз Ла Лига дида дар Лигаи Чемпионов вазъияти Барселона хубтар аст, аммо агар ҳамин гуна бозиро давом додан гирем, дар ин турнирам дур намеравем. Рӯзи 28 ноябр, яъне рӯзи зодрӯзи ман, Барселона дар майдони худ Портро пешвоз мегирад. Оё дастаи каталонӣ метавонад бо ғалабаи худ маро ба рӯзи зодрӯзам табрик кунад? Тамошои рақобатро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. оғоз мекунем аз ҳайат. Дарвозабон Иньяка Пеня пеш аз бозӣ маълум буд ки Тер Штеген ягон илоҷи бозӣ кардан дар ин рақобатро надорад. Дифогарони канорӣ Жоао Кансело ва Алекс Балде дар маркази хатти нимҳимоя Мартинес ва Кристенсен ҳунарнамоӣ карданд. Ин ҷо ҳам мухлисон умед доштанд ки Ронал Араухо дар ҳайати асосӣ бозӣ хоҳад кард, ва аммо ӯ ҳам вазъи саломатиаш иҷоза надод ки аз аввал дар майдон бошад. Дар хатти нимҳимоя такягоҳи Ориол Ромео буд. Дар нимҳимояи марказ Педри ва Френки де Йонг бозӣ карданд. Де Йонгро ҳама интизор доштанд, вале на дар ҳайати асосӣ, ва аммо бо назардошти осеби Гави ҷо гирифтани ӯ дар ҳайат бояд ҳайратзада накунад. Дар хатти ҳуҷуми марказ Левандовски ва аз ду канори ӯ Ферран Торрес ва Ламин Ямал ба майдон омаданд. аз ҳайат аллакай андешаҳои хавиро хондан мумкин буд. Мо бояд тӯбро аз аввал то охир идора карда, контроли бозиро ҳам дар дасти худ нигоҳ медоштем, вале на ҳамеша он чизе ки дар назария аст, дар амал татбиқ карданаш имконият дорад. бозӣ аз аввал хеле мушкил оғоз ёфт. бозигарони мо хеле вазмин менамуданд. ҳаракати онҳо дар тамоми мавқеҳои майдон умуман қобили қабул набуд. шояд майдони Райо сабзааш барои футболбозони мо баландӣ мекард. хави ҳамеша чаманзори безеби варзишгоҳҳоро баҳона мекунад ва ӯ дар баъзе ҳолатҳо ҳақ аст. низоми ӯ талаб мекунад ки тӯб бояд хеле зуд пас дода шавад, вале дар сабзаи баланд ин корро карда намешавад. вале чаманзор як тараф истад, имкониятҳои голзанӣ канӣ. дар ҳамлаҳои позитсионӣ Барса хеле сус буд. бозигарони Райо гӯё пешакӣ ҳамаи ҳаракатҳои рақибонро медонистанд. гӯё аз рӯи маслиҳати пешакӣ кай ва ба куҷо ҳаракат кардани футболбозони Барсаро ба қавле сливат карда буданд. бозӣ ҳамон хеле ки вазнин оғоз шуд, вазнин идома ёфт. бозигарони мо гӯё бори зиёдӣ пуштора карда буданд. ман намедонам чӣ гап буд, вале футболбозон хеле вазнин ҳаракат карда буданд. Райо дар ин бозӣ бефишор рақобат кард. онҳо медонистанд ки мағлубам шаванд, ҳеҷ кас танқиди сахт намекунад. барои ҳамин бозигарони Райо дар майдон сабук ҳаракат карданд. Унай Лопес аввалин шуда голро ба самар расонд. ин гол дар дақиқаи 39 зада шуд. дар нимаи аввал чанд кӯшиши дигари бозигарони мо дида шуданд ки ҳеҷ натиҷа надоданд. умури нимаи якум аз он дарак медиҳад ки бозӣ берангу бенур буд. фоизи голҳои имкон дошта 0,55 аз Райо ва 0,14 аз Барса буданд. тӯбро бештар мо идора кардем. фоизи идораи тӯб 63 бар 37 ба нафи мо буд. ҳисоби зарбаҳо 8 бар 5 ба нафи Райо буд. зарбаҳои ростро ҳам бештар бозигарони рақиб доштанд, 4 бар 2. аз ҳама умури асосии футбол ҳисобам ба нафи Райо Великано буд. қисми дуввуми дидор аз нимаи аввал кам фарқ дошт. бозигарони мо каме фаъолтар шуданд, вале ин ҳам он бозие набуд ки ҳамаи мо интизораш будем. мо акнун ба он рӯзе расидем ки барои автогол хурсандӣ мекунем. лежен тӯбро иштибоҳан ба дарвозаи худ ворид сохт ва ин боиси он шуд ки мо соҳиби як хол шавем. бо ин як хол Барса дар зинаи сеюм қарор гирифт, вале будани даста дар ин мавқеъ ҳам дер давом накард. Атлетико шаб бар Майорка дастболо шуда дар ҷадвал аз Барса гузашт. акнун мо дар зинаи чорум қарор дорем. хави пас аз бозӣ чунин гуфт: мо бояд худро танқид карда сари мушкилиҳо андеша кунем. он бозие ки дар қисми дуввум доштем бояд бозиямон монанд ба ҳамон бошад. то ҳол вақт зиёд аст. мо имконият дорем ки ҳамаи чизро тағйир бидиҳем.
акнун ҳар бозӣ тағйир додан мушкилтар мегардад, зеро акнун мо дар Лигаи Чемпионов бар зидди Порту бозӣ дорем. Баъди ин дар майдони худ Атлетико Мадридро пешвоз мегирем ва боз дар майдони худ бо Жирона, ки айни замон дар ҷадвали Ла Лига дар мавқеи якум қарор дорад, рақобат мебандем. Хоҳӣ бояд худро дар ин се рақобат нишон диҳад, вагарна кори Барса ҳам дар Лигаи Чемпионов ва бисёртар дар Ла Лига мушкилтар мегардад. Шумо чӣ фикр доред дӯстон? Ба Барселона дар бозии имшаба чӣ нарасид? андешаи худро дар комментарий нависед. Дар ҳамон ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса ТВ-ро дастгирӣ намоед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хайр бачаҳо, дар паноҳи Аллоҳ.